افسانه میخواند حقیقت نام آثار حقیقت خانه میخواند یکی در کوه ساری شاد ماند قصر میبیند یکی کاشانه ای غم در بغل کاشانه میخواند وطن ای جان وطن ای دل وطن ای سرزمین گل بهشتی ما بهشتی ما بهشتی ما بهشتی ما. ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадед ҳама каса ба канали ма, хуш омадед подписчикои нав, подписчикои пешина, ҳама каса созен хубен. чанд рӯз шуд видео нест, ма барои шумо навор кардам. бози ҳама причинаошам мегӯм. духтаро чанд рӯз хонадам набудем, обам надоштем, навор накардам. духтаро имрӯз як рӯзи мо аст ки тарафи ромид рафтистем. оби зайрон ҳамуҷа дача дорад, дачашда истироҳат мекунем, ҳам оби зайрон медароем барои саломатӣ. беҳад оби нағз ҷа пеш ма бисёр мерафтам, хела сол буд набудем, нарафтем. ака хостем ки равем, ҳам хебоду ҳавои табиат аҷоибот хушрӯ тоза, лаби об қати ҳами хешамол салқин тарафҳои ромид. бениҳоят табиати ватан зебоай. раҳмат духтаро барои дастгириҳотон, барои комментҳои бениҳоят хуб. чанд рӯз пурсиден, ман набудам. ҳар ами видео 2 рӯз нашава, 3 рӯз нашава, дарам мепурсен. ҳазор раҳмати калон ба ҳамаи шумо. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад, нигаҳбонтон бошад, дар куҷое набошен. раҳмат барои лайкҳо. ҳамин лайка сухан мекунам, мемонен. ҳазор раҳмати калон. агар не ҳамун лайк мода ҳичи фоидаи вай гӯё ки манфиати пулӣ надора. яхел одамо хел мекунам пул мегирем. не дӯстони азиз, вай барои пешрави каналай ман ҳамеша миннатдорам ки шумо сухани мара рад накарда лайка мемонед, то ки видеои ма панд шава. боз як зани дигар мебина, як ҳунар меомӯза дар наворҳои мо. бисёрш пухтупазай ако ки ҷое ки бо равом мехоҳам ки влог кунам, баҳри ҳамватанон нишон тиям, тамошо кунен, баҳру бол бигирен, дар куҷое набошен, ғарибида бошен, бо камтар аз наворҳои ма хушҳол шавен. И дача мо ҳамроҳи оилавӣ бисёрӣ рафтагем. 2 мошин рафтем дӯстони азиз, 2-3 оила бисёрӣ рафтем. шиштем, дам гирифтем ҳамроҳи хонаводаи шавҳарам, ҳеварон, ахштоманам, хулоса кӯдако қатӣ будем. ҳамин хел ҷои нас. шумо ҳам тонен агар дар ватан бошен, равен дам гирен, истироҳат кунен, асаботона ором кунен, саломатитона эҳтиёт кунен. ҳамин хел кӯҳҳои ватан, боду ҳавои ватан дигара. бо тарафи ҳамин деҳот меравӣ, боду ҳавош тозаҳай, боду ҳавош соф, шамолак, лаби дарё чӣ хелай хахтон мефаҳмед. духтаро оби дарё қатӣ асабот ором мешава. ватани худмон бисёр ҷоҳои хеле дамгирӣ дорад. тамошобинон, бонувони азиз, ана акубу мехоҳам ки барои шумо пешкаш кунам коре ки дар хона нишаста бо ҳамроҳи фарзандо кора пеш мебарен, берун намебурен, заҳмати зиёдӣ надора, кори осонай. духтаро и ҳамаш аз худтон вобастагӣ дора. бекор дар хона мешинен, аз ҳар чизои беҳуда. и хубае ки маоши ҳармоҳатона мегирен, зиндагитона тағйир меёбад, дигар мешава. чизи мехостагитона ҳама орзуотона амалӣ мегардонен. духтаро кор аз чӣ вобастагӣ дора? ширкати Кореягия дар тамоми ҷаҳон номери 1 рафтистай. ин ширкат косметикаҳош, дорувориш, витаминҳош, тамоми ки маҳсулоте ки дар ин ширкат дида мешавад ҳамаш табиияй, алафия, гиёҳияй. духтаро биёен кор кунен. як структура месозен, танҳо 2 одам мебиёрен, 200 сомон да як бор дар 6 моҳ харид мекунен, кора сар мекунен. маошаш аз 100,000 рубл болоай. бо кӯшиш кардем боз зиёд мешава. ҳар ҳафтаина маош ҳатто мегзара, шумо бепул намемонед дастон. таналиёш умуман зурай ҳам херура хушрӯ мекуна. ма истифода бурдам мегӯм. зубнои пасташ нағзай, витаминҳо дора барои иммунитета баланд кардан, барои бақувват кардан, барои безуриётӣ, барои стресс, ҳама дардода витамини хемохемуш бениҳоят хубай, номери 1 дар ҷаҳонай. номераи рӯи экранда муроҷиат кунен, ҳамроҳи мо кор кунед. дӯстони азиз, мо ина расидем дачаи ромида. иҷада авқотпазира сар кадан. ина пеши об даем. иҷа дарё рафтестаем. иҷа дачоҳошай,
рӯй ката аренда мегирӣ, чанд соати форат мешинӣ, 250 сомонай каташ. Неҷа чизои ами дачаҳай сар шида хӯрокпазӣ, дамгирӣ, ҷа бо оби зайронай. Ина гӯшбирон мекунем озӣ. Иҷа ҷои шашликпазирам дошта, касе да мехоста ина шашликам мепаза. Иҷада иҷа чанд таҳдегия. Ҷаша зайни те касе хӯрок пухтай шаймоа. Ама ина тамошобинон дачаи намхалияй, дачаи пеши зайрон найромидай. Инами като бисёрай ҳамаша аренда метиҳанд. Ба лави дарё да бо ҳаста як кат уҷада одам буд, аз мо як кати мобайнгиша зайни кадем. ина тамошобинон пеши ов даем. ҳамқа хушрӯ асабот ором мешава иҷада мести кӯҳояй. ҳаво гарми хушрӯай. ина гӯштора андохтем. ҳай бода ҳавои тозада бо хушрӯайда хали мешинӣ ба маза мегзара. иҷада шашликам сихош ҳастай гирифтем, шашлик кардем, марқати крылушки будак. Ям да ҳамо шашликпазак пухтем. Баъд ма кӯдакоро гирифтам, бассейн бурдум. Не. Ёд шометӣ? ина тамошобинони азиз кӯдакҳо бозӣ мекунанд озӣ. Бурорен либосотуна. Мада палатен сарате? Эй, Али! Ина кӯдакҳо бозӣ дора тамошобино ош хунук буда. Ина Зайна. Ачкиёш қати омад. Хабода ҳавои тоза, шамола. Як кӯдакчое не ё ман пахшро бузгадистам. Ҷош калони бадай чиқрай. Ҳам калонам чиқр. ина тамошобинони азиз беҳад ҷоизу. гӯшбирон тайёр шуд. Кабоб. Баъзеҳо кабоб мегӯянд, баъзеҳо гӯшбирон. Обдора кардем. Тайёр шуд. ҳозир мебардорем ша. Айдача омадем дахтаро бо мороженое хириқати кӯдако рафтем. Кӯдакода мороженое гирифтем, шиштем дар ошхонаи Анситуай. ҳамуҷа Анситу маҳқул шуда, ҳамуҷа рафтистем. ҳозиро як мороженое хир, ягон хӯрокое ки маҳқул боша мерем ҳамуҷа мехӯрем. ина дахтаро ҷа шиштем. дахтаро анакима гап мезанам. 3 рӯз шуд гӯё об надорем. 2 рӯз умуман надоштем, бо камтар шаб додан. ҳозир шабай об камаки омадса бинен напориш чихи камай, лекин ма бояди пасудора бушум. Да иҷа ма гӯё ки пасудора дидесам асабум вайрон шудестай ки беоби қинай. Як рӯзуш да хона будем да беоби, дуюм рӯзуш рафтем хонаи хиштоманам, иҷа сексия рафтем. Сексияда будем. То шавар фаҳмидем ки об омадай. Доми мо группа дорам ватсапда. Чи хабаре шава бо да группа гап мезананд мефаҳмӣ. Баъд группада гап заданд ки об омадестай. Камкамаи омадестай. хурсанд шудем. Омадем хай хона. Пасудора дидам, гуфтам биё аввал айми пасуда сар мекунам. ҳам камтар навор мекунам подписчиком да ба ин мотиватсия мешава барои уборка кунӣ. Ман рости гап дӯстони азиз ами як пасудара бубинам. Асабон вайрон меша. Ман пасуда ҷамъ кунӣ уман наз намебинам. Лекин об набуд. Бо дарунои умивальник дам пир кардан намондам. Барои чӣ ки дар уҷа даст мешуванд, намехоҳам ки дар болои пасуда даст бушуванд. Ман ҳам хали характер дорам. ҳам мара шуштестам.
газ ҳамаро бояд ман тоза кунам, уборка мекунам дар ҳамин шавӣ. Лекин ман уборкаи шава дӯст медорам. Дӯстони азиз, барои чӣ ки саҳар мехезӣ ҳама тоза ҳай, баъд айпаи завтрак тайёркунии кӯдако мешавӣ, айпаи дигар коро хӯрок мепазӣ, то иёра мекунӣ, худаш обед мешава. барои ҳамин мехоҳам бисёртар ҳамин шаво ман пасуда мешум, пилисос мекунам, тозагира мекунам, саҳар мехезам, ҳама тоза маъқуле меша ки ҳамин кухни приятние. ман беҳад кухни ма нағз мебинам, рӯзи ма бисёр дар кухня мегзара. давоми иҷа пасудашуви бисёр буд, порядка кунӣ, сиёмка мурдай, памятки пур шудай, сиёмка накардай, дига телефон мурдай. иҷада бо камтар яду чиз дигара удалит кардам, бо давом додам наворкунира, барое ки ҳозир ҳамин чанд чӣ шуд навор кардам телефонда, вақт нестай ки монтаж кунам партом. ҳисобе ки обам набошад дар ҳамин кухни даромада намешава, ягон чи пухтанда беобӣ намешава. ман ҳамин хелем ки об боша, баъд вақтам хуш шуда ягон чи илҳомам мебиёяд, пухтан мегирам. ина дӯстони азиз, уборкара кардам, пасудора шуштам, об надоштам, ина 2 рӯз тозагира кардам, ҳама газа шуштам, чӣ пасудае буд ҳамаро тоза кардам. ина газ, сангои газа мепурсед, ина духтаро сангош чӣ хел нағз хушрӯ кор мекуна, мада маъқулай ҳамин духовка, барои ҳамин вай шуд. баъд дегора бисёр мепурсед, дегорам 100%. духтаро, ина сковородкаш, ҳозир шуштум, ина тагиш, ина бай худаш сковородка, ина дарунаш ҳичи нашуда. хай нами вай мекунем, ягон хӯрок мепазам, ягон субҳона тайёр мекунам, дар сковородка бисёр вақт мекунам. духтаро, ина тозагӣ, ирӯз бо тозагӣ барои шумо навор кардам. баъд авранг рафта будам, аврангда кор доштам, баъд ҳамин физман чӣ дора ку ҷои пасуда дора. духтаро, ай ҷои пасудаш ман ҳамин тахтача маъқулам буд, тахтачаи калон, ҳам ида питса мебарӣ, хай бисёр кор даи карда мешавад. духтаро, калон ай размериш 35 ба 35 будай, диаметри иҷаш 35, иҷашам 35, 1,5 сантиметр паҳнии иҷаш, баландиш 1,5 сантиметр. ин ҳамун фирмаи физман. физман дар тоҷикистон тамешаята дар даруни авранга, якташ дар ашан. ҳамин пасуда ҳамаи чизош мада беҳад маъқулай физмана. баъд ман гирифтам духтаро чиз ҳамира ба якта вай тескунак, корча тескунак гирифтам. ини сангай ай ҳамун фирмаҳай, корча тез мекунӣ, беҳад чизи хубай. духтаро, байна ира ҳоли мепурсен, ин мевагирака ман аз қазоқистон овардагӣ будам, ина нав истифодаш бурдум, бисёр чи аз қазоқистон овардагӣ будам, баъзеша духтаро да нишон надодам. ина ира нав буровардам, бо истифода бурдистамша. 20% скидка шудагие, ма 140 сомон буд, 20% скидка хати 112 сомон шуд. гирифтам ҳамира 112 сомон шуд. просто реклама нест. ман ҳамира дуромадам, яду чи дар кор буд, дидем амҷода. баъд яке дидам ки ҳамин тахтачаам хали калон доранд, пеш надида будам, айдатар ша дида будам. баъд гуфтам биё мегирам ша, чиз дар коре маъқулам шуд. ида питсадам удобни ҳаст ки буриданаш. баъд духтаро ирам установка кардам, да иҷа мондам ша. ира руғангиракша доштам. духтаро нишон дода будам ку руғангиракша як шиносум да сахт дар кор шуда, гуфт мада биё буфурӯша, худа да бира бо бигир. ба рафтам ки чиз приправагиракшам будай, ба гуфтам биё хай бо приправагиракша гирам. чӣ хела? барои ки ами намаки майда, сайри раҳдамада бисёр дар корай, и чизода приправагиракои ина ёда ҷо нестай гӯда, ҳамаш пурай. баъд дида гирифтам шакар, гирифтам барои сароси ма дар кор меша, кофеда инҷа шакара истифода мебарам, шакари калона идаф харидам, калонам гирифтам. баъд уҷашда бо мани каша ҳоли пур мекунам ша, бо ягон приправаи ролтон маъқулай ма, барои ҳамин кӯдако ягон шӯрбода камтар ҳамроҳ мекунам. ай ҳамун 4 чиз ё ягон приправаи дигар агар бохостам, вайша ҳамроҳ мекунам. ирам сари даст вай дар кор, байни хали вишилка дора ко, я вишилкошда бо ягон чи кашол мекунед. хулоса ирам установка кардем, иш дар иҷа наздики ҳамин газда кардам ки дар кор меша, ҳамиҷа мегирем, истифода мебарем. ина духтаро кушодам ша, ваз бинакай.
ва аз бинед ба чӯш тоза намеҷимба ягончам резакни чизи бисёр боша хубай хай бисёр чиза лозим мешава. Ина кушодагишам нишон додам ба сангам ина кушодам нишон додам ина сангш хушрӯ ина духтаро. Баъд я подписчикам нависта буд ки апа чизе ки гирифте нишонтиен ай магазинои пасуда ҳарчи ина ма авранг рафтам ҳамира гирифтам. Хай бо чизи кадом магазине ки равом чизе харидорӣ кунам барои шумо нишон медиҳем. Ҳатман бо чизои арзонша ки шумоам равен харидорӣ кунед чизои арзона. Духтаро ина қолине ки ма харидам ай мастеро гирифтам ҳамун рӯз. И қолин размераш 2,80 дарозишай 2 баршай нем барш 2 метраю 2,80 дарозишай. Хона да майдая қолина лекин да ҳами гармӣ басай чи дар кора қолини калон. Қолини калонша бурдум шуштум ҳавлида кладовка да мондагимша гуфтам ҳозирвай кунам. Ира партон тобистон гармай чихелай сабукакай и кӯдако да хона ҳан бисёр вақт баъд ҳами маъқуле мешуд ки агар инҷода ма қолин харидагим духтаро нишон дода будам кӯч чанд моҳ пеш буд тира моҳ буд иҷода қолин харидам қолини калонай барш сейнимай хеле барш паҳмай баъд дарозиш 4 метрай қолини калони сафед харидагим туркӣ ирам туркия и туркӣ ки патш майдаҳай ҳам ха удобнияй тагиш хеле чӣ дора ина хеле дора духтаро резинови дора намечирта дачи дар инами ламинат ума намечирта хушрӯ акай. Баъд барои абзор чанд рӯз шуд мо дар ҳар ҷоем дар хонаам нестам гуфтам нишон битиям унҷои ламинатомо набинем камкамаки безеб шудай ё мо набудем ай батаримон об мечака чи хеле ки ҳамун ҷоҳо ранге ки ламинат безеб мешава. Мо чанд сол набудем ку дар ин хона я у тараф даштагиай боло даштагиай ами территорияи батареяй баъд и тараф даштагиай камтар ваешамо ламинаташ безеб шудай тамом дам накадай пеш мумкин дам када боша мо набудем хай батарира вай кадан мо ҳам ки набудем калид мондагӣ буд омада проверка кадан чакидагӣ боша об амихелдай ё нам боша хона ай намӣ шудай намедонем. Хай хулоса ки гуфтанам хали шудай ламинато баъд хай таги қолин давай наметофта гӯзи қолин майда шудай тофтестай инами қолина ки харидагимон ай мастеро ира пурсида будем ки нишонтием ина нишон додам духтаро чанд влог да ман мегум нишонтием вақт намеша нестам саросимаям ина нишон додам и любой намуд расветкаш доштак просто мада ҳамиш светлиш мақбул шуд ҳамеша гирифтам и майда и бо размерои дарошкаи коридори хеле ҳама намуда дора хонаи майда боша хай бо чен ба ченш меша не ки мами қолини майдатар хушрӯай ки ҷамъкунишам осонай шуштанашам осонай сабукак. Баъд и хона духтаро ина бинен ами хонае ки майдаи хонам духонагаҳай и зал дорум баъд и хонаҳай шифонер заказ кардаги будем шифонер уна углда якта майдачай ба иҷода шифонери калонай уҷода чемоданое ки мо рафта будем қазоқистон ҳама намҷа сумкаҳои чемодано хай дарунашда либосҳои зимнира мондагим бо ними либосҳои зимнира вакуумни пакет кардаги мондагим хела хай вай шудаги ҷоракам гирифтагиай духтаро баъд чи румтур мегай румтура мекунам ами мебели кухнира заказ каданӣ будам ҳамун устомон заказ дошт набуд кор доштак гуфтем ҳамун ки ҳама мебелор ҳамун кадагиай ҳаме ки бекор шава худаш биёя корш маъқулай аккуратнияй худаш бикуна ини мора ҳаме ини кухнимона барои ҳаме ждат кадемша хела шудина ждат дорем оли ҳамун кухнира полни мебелша бикуна устомон серкори баъд шудай нестай худаш биёя бикуна баъд вай мекунам румтурто мекунам и хонаи майдаҳакай гӯё майдаҳакай ки хай 4 чанд дарозиш баъд духтаро як чизи дига ами ламинати тиомини ҳеҷ вақт нагирен яй ман савет шумода ма ака шаташа хурдум мегум тиомини ҳеҷ вақт нагирен бигирен светле гирен ҳам хонатон кушод калон метова дарурам светле гирен ламинатам светле гирен. Раҳмат духтаро барои дастгиритон худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед.